Ман шиста уля карда буромадам. Значит, менталитети мардум бисёраша мехел. Бисёр мардум, мана мисол, пул дорад, не ки китоб харида хун гӯяга пул надорад. Вай ҳамехел не, телефон пул мегирад. Агар ки раф, ҳар моҳ, ман ютуб гуфта будам, ки ҳар моҳ ҳаракат кунед, ки майни сарат ба 50 доллар пул монӣ, 100 доллар пул монӣ, даромадат панҷ баробар зиёд меша як сол ба. Ҳамин хел гуфта будам ман, 100 доллар. Баъзе бачаҳо нависас: «Чӣ хел ман каллам ба пул монам?» Ҳамина даже нефаҳманд. Пул агар болои сарат бамона о, ҳар моҳ, ҳар рӯз ишкамат ба пул мемонӣ ку, ҳар рӯз ишкамат ба монда истоди ку, инвестировать карда истоди ку ё не? Камаш ба ҳар рӯз ду бор мекунӣ, мумкин баъзетон се бор, мумкин як бор, намедонам, ҳар кас ҳар хел. Агар ки ҳар моҳ, ҳавай вобастагӣ дорад пешравии бизнеси шумо. Анакун, чӣ қадар шумо, чем больше вы правильные решения принимаете, вы приближаетесь к своей цели. А чем больше ошибочные решения, отодвигаешься от цели или топчешься на одном месте. 5 сол мегузарад, 6 сол мегузарад, мебинӣ, ки ты находишься на том же уровне. 7 сол мегузарад, мебинӣ, ки ту ҳозирам ҳамон ҷиба. Анакун, вақте ки ту решение қабул мекунӣ, решение қабул мекунӣ: ин бизнеса кунам ё не, кредит гирам ё не, ин партнёр ба пул тиҳам ё не, ин партнёр бор тиҳам ё не, новый магазин кушом ё не, мана ҳамин хел ассортимента кунем ё не, ин реклама кунем ё не, ин банк хати кор кунем ё не, мана ин кадом закон хатаравем, кадом налоговый система хатаравем, это ҳамаш ту истодагӣ, доимо решение принимаешь. Анаку, вақте ки ту решение қабул мекунӣ, диван ту ба ёрдам намекунад, мошин ту ба ёрдам намекунад, тӯҳои бадабдаба ёрдам намекунад, фақат ақле ба қувват дар кор, ки вай правильное решение қабул кардан тои. Барое ки вай решение эффектив мешад, ду намуд решение мешад: либо неверный, либо верный. Так, а чизаст нишон доде, ки решение шумо хато буд? Последствие, ояндаш, последствие. Если вы приняли решение и потом это привело к дополнительной забота, дополнительные расходы, дополнительные затруднения, это неверное решение. А ты принял решение, это привело к за меньше затрат, за меньше расход ты получил больше результат. Это эффективное решение. Мана мисол, шумо решение қабул кардеду, гуфтед, ки ман павильоне, мисол, мевафурӯшӣ мекушом. Шумо кушодед авая. Мумкин шумо қарор кардеду, правильное решение қабул кардеду, ҳамуна омӯхтеду, фаҳмидед чӣ хел карданаша, ҳамуна кушодед. То имрӯза шумо як моҳ ба 50 000 рубл кор мекардед. Шумо ина кушодеду, даромадтун 200 000 шуд. Это правильное решение или нет? Правильное решение. Ҳаме коре ки шумо мекунед, решааш ин кадом қарор шумо қабул мекунед. Ҳар рӯз вы стоите перед выбором. Анамин выбора Худованд одам ба додагӣ. Сам принимай решение, выбирай, каждый день выбирай. Одам ки таҷрибаш бисёр шуду илмаш бисёр шуд, соответственно, более количество решений, которые принимает, количество правильных решений, их становится больше. Ман сол, 17 сол мактаби олӣ, мактаби миёна мехонем, 10 сол мактаби миёна, баъзе мактаби олӣ 5 сол, баъзеш 7 сол. Майнаи сари мо ҳамон тактикаи омӯзишаш тамоман дигар шудагия. Мактаби миёна ки вақте ки ману шумо мехонем, ҳамин муаллим, агар ки муаллим гуфтагиша такрор кунед, шумо панҷ гирифтан мегиред. Ҳамин хелме? Ҳамин муаллим гуфтагиша такрор кунед, агар шумо панҷ мегиред. Агар ки китоб ба учебник ба навистагӣ чиза нағз омӯзеду такрор кунед, панҷ мемонад шумо. Диққат, ин ба монанди чи ай? Ба монанди оне ки ранги диктофон меша. Шумо диктофон, 100% ҳаме гуфтагои мана ҳамин рӯз агар запись кунем, мефаҳмад, то запись карда, сабт карда мегирад. Диктофон полностью сабт карда мегирад. Не ки диктофон ягон кор кардан наметоди информатсия қатӣ. Мактаби миёна ба ин модел Инсона ҳамчун диктофон тартиб тарбия мекунад. Барои ҳамон майни сари одам одат мекунаду гумон мекунад, ки баъзе чиза достаточно просто донистан, кардан шарт нест. Барои ҳамон баъзе одам мегӯяд, ки ин хел кун, мегӯ: «Ман ин чиза худам медунам». А баъд чӣ ба намекунӣ? Мегӯяд: «Хай, як роз мекунам дия». То есть, диққат кунед, барои ҳамон майни одам одат мекунад ин ба ки ман просто достаточно ҳамин чиза фаҳмида гирам, то есть хонда гирам, шуд, кай дар кор шуд, баъд истифода мебарам. На самом деле инсон ҳамин чиза ба истифодаам намекунад. Ман намехоҳам, ки майни сари шумо имрӯзани дарсое, ки ман метиҳам, ҳамин хел қабул кунад. Знание другой, умение другой. Знание другой, а умение другой. Шумо дидагиме, баъзе одамое, ки баъзе чизҳоа медонад, не ки кардан наметод? Дидагиме ҳамин хел одамо? Ва медонад ин кира ва гап мезанад, мегӯ, ки ин хел буданаш дар кор. Баъзе одамо ҳама умный ҳаст, ки оҳо, пеши телевизор ба кишест ё ки болои табақи ош ба успеть мекунад, аз Юрий Гагарин ҳамаш обсуждать кардан, ки не то парида буд космос ба, то президенту, то халқу, то домуллою, то ҳамсоя, ҳамая ва эксперт. Охе, болои табақи ош ба ҳама экспертай. Диққат кунед: знание другой, умение другой. Анакун, кадом вақт ба илм, кадом вақт ба ҳамин илме, ки шумо мегиред, ҳавай ҳунар ба табдил меёбад? Тоҷикист ба ин илм, инаш чӣ? Тавоное, ҳунар, тавоное. Кадом вақт ба ин бал табдил меёбад? Диққат: знание, когда доведете до автоматизма, до автоматизма, чтобы ты его можешь как автомат делать, вот тогда она превращается в навыки и умения. Анакун, ман мехоҳам, ки шумо пурсам, ки пул, пула управлять кардан, умение управлять деньги, это знание или вот это? Это или это? Навык и умение. Навык и умение. И тамоман дигае. Потому что в нем внутри сидит это. Ки фаҳмид? У него фундамент вот это. Но, внимание обрати, яга как байн ба инҷиба мунедага, ин пайдо наша, бой намешед. Правую руку поднимем, повторим за мной. Богатство – это дело практики. Продолжаем, продолжаем. Продолжаем. Стоп, стоп, что-то я не понял вас. Шумо ҳозир ман мефаҳмонам, шумо барои чӣ такрор кардан. Аҳа, ҳама дастои ман шуда. Барои чӣ такрор кардан, ҳозир ман мефаҳмонам. Дай наш мозг. Мозг человека работает так. Когда вы слышите информацию первый раз, ваш мозг усваивает всего 2% информации. Он не может усваивать все. Заблокирует 97-98% информации и забрасывает подсознание, вообще не трогает. Даже самый умный человек так. Не имеет значения, какой уровень образования, какой уровень понимания. Барое ки шумо эффективно кор кардан тоед, бачам, сделать здесь белые. Они оттуда ничего не видят, 98%, и этот один раз вообще не видно, что они там. Белый сделай просто, пусть будет видно. Или желтый сделай. Где предупреждение, нужно делать теперь желтые. Вақте ки одам як бор гӯш мекунад информация, 98 фоизи информация заблокировать мешавад. Одам вай все равно кардан наметод. Вай гумон мекунад, ки вай фаҳмид. Он думает, что понял. Но агар ки инсон ҳамин як бор гӯш карда киша, Ду бор гӯш кунад, се бор гӯш кунад, панҷ бор гӯш кунад, 10 бор гӯш кунад, баъд майни сараш вая ҳамчун свой қабул карда, уже фикри ҳавая чӣ хел истифода бурдана ёд мегирад. Нигоҳ кунед: первый раз, второй раз, дуюм бор ки хунде, 97% мешавад, третий раз, четвертый раз, дида истодед, панҷум раз, шашум раз. Аз шаш бор ки зиёд гӯш кардед, баъд нисфи информация мегиред. Ҳозир гапое ки ман гуфтам дирӯз ё имрӯз, шумо аввал назартон метобад, ки всё, фаҳмо, всё, ҳамаша фаҳмидам. Лекин ҳаёттун ба шумо ҳозир ҳамаша кардан наметоед. Чӣ ба кардан наметоед ҳаёт ба ҳамаша? Значит, нафаҳмидӣ. Правую руку поднимем, повторим за мной: наши поступки никогда не бывают умнее, чем наши мысли. Наши мысли никогда не бывают умнее, чем наше понимание. Всегда делает то, что он понял. Чем наше понимание. Человек всегда делает то, что он понял. Агар ҳамуҷо китоби «Талисман победитель» ман бошам, ман ҳамуҷо нависдаги ин чиза диққат.